салом алейкум бародаро, дар канал обуна шавед, видеои нав пропускат накунед. Видеои имрӯза дар бораи чӣ меравад? тӯли 7 сол зиндагӣ кардааст ва имрӯз кӯмак мехоҳад. Як бародари исломии мо аз Екатеринбург, яъне канали Сумбуй ТВ Екатеринбург, як зани тоҷика сиёмка кард дар ютуб мо, яъне вазъияти ҳамин занака. ба ҷое ки мардуми тоҷики мо дар Рамазон, мардуми мусулмони мо дар комментария гапҳои қабе назананд, гапҳое ки бемаъне, гапҳое ки ислом берина, и гапҳоро назананд, ба ҷое ки як шаҳрванди Тоҷикистон, як шаҳрванд, як модари тоҷика ба ҷои дастгирӣ кунанд, чӣ менависанд дар комментариҳо? Дар комментариҳо фақат суханҳои қабе мезананд. бародаро, ҳамин кора шумо дар чӣ дар кора? валлоҳи қасам мехӯрам, шумо ба ҷое ки Рамазон аст, шумо як дастгирӣ кунед, шумо як масалан пешравии ватана бихоҳед, шумо дашном мекунед суханҳои хоҳарое ки комментариҳои безеб менависед. илтимос, ҳамин видеоҳо шумо дар махкум нестад, просто шумо метавонед ки ё тамошо накунед, ё ҳамин махкум нестад, дизлайк мунед, барои хутон буред. не ки шумо чӣ кор мекунед? бояд ҳамин вақти хутонро сарф кунед, ҳамҷо ҳақорат бинависед, ба ҷое ки як дар Рамазон як парҳез кардантона, ба ҷое як ман медонам ки ҳамн аксарияти ҳамн одамои ки комментариҳода гапҳои ноҷо мезананд, аксарияташ пайнятка надора, ақлам надора, бигем мешаванд. барои ҳамин бародаро, видеои ҳамин бародар навор гирифтагиро ман мемонам дар канал. илтимос, кадом одами хайр мекунад, дастгирӣ кунад, кадоме ки хайркун нестад, просто ки комментариҳода гапҳои безеб нанависед бародаро. барои ҳамин хулосаи гап ман видеоро мемонам бародаро, фикри худтонро дар комментари ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, дар амони Аллоҳ бошед бародаро. салом ва кулли мухлисони канали Самбой ТВ Екатеринбург. имрӯз мо дар хонаи зане мебошем ки дар даруни боғи ҳайвонотҳои шаҳри Душанбе тӯли 7 сол зиндагӣ кардааст ва имрӯз кӯмак мехоҳад. нем як хона хонаи шумо. ана ҳамин хона шаймай. ина дигар исмиш аймай, ягон чиз дига надорам. яъни ина ҳамин хона аймай, як ҳамин сатир замин ҳамин хеле ина рости вагон қати ҳам хеле рости девор қати ҳамин хеле ина рост ба рости вагон ҳам хеле 24 метр дарозиша. ина хеле як ҳамин сатир чанд хам 5 метр паҳмиш. и дар ҳамсагӣ ки